салому алайкум дӯстони азиз, ҳамаотон ба тинҷӣ саҳ-саломатӣ. имрӯза набору мо аз шаҳри Истаравшан аз сехи аз уфои худам мебошад. номаш Алишер мебошад. дӯстони азиз, мана ҳозир мавсуми баҳорӣ, ҳамон барои падару модар дераш ден ёшонба ё масалан сурприз ё масалан ягон хел падарка мекара бошид, агар тамоми хелаша дорем, 50 хел намуд дорем, ранга хости дили худатон додем. дӯстони азиз, ҳар хел нархош ҳар хел аст. ин масалан мана ин ватсапа таги экран ватсапа муроҷиат кунед. имо ватсап дорем, беморол метавонед хости дили нархотон ба рисункҳои маъқулатон метавонед заказ кунед. нарху навоша ҳамин ватсап қатӣ муомила мекунем. тамоми вилоятҳои тоҷикистон ба куҷое ки бошед, мо доставка карда насб карда бурда дастрас мекунем. дӯстони азиз, саломат бошед. салому алайкум подписчикои муҳтарам. мана имрӯз шаҳристон ба навбати набору мо имрӯз 28 короче ин тарафи болошона караб рафта будем. мана дуюм бора ҳамин хонадон ба омадем. ҳаминҷае кара додем. инҷа ҳисобе ки вай мештааст. хай магазини оянда мешавад, чӣ ки шавад. манамин сплашнои ҳаминҷа ба баъзе касо сплашной месозанд. ҳамин аквая мо манахе варианти инхе карем. мен варианта оҳан задем мо баин ба ин оҳани ғавз. инҷа оҳан задем, ҳамонтур лаппас намекунад. мана либойхе мёртвиштаги, мана ин тарафшиам оҳан задагӣ. се ба тақсим карем. панҷ камераги унапенкати карем. мана ҳам сахт буромад, ҳам мустаҳкам, ҳам рисункаш ҳам хушу. мана ин дуюмаш. анамин баъзе кас ҳамин акун мо ҳам устои акун сварчик буданом мо ба мехе короям карем. ин чиз ганда мощностаги ҳаминҷа ба 8x4 профил задагӣ. се ба тақсим карем мон ҳамин ҷоша аквая. мон аслаш ҳаминҷа договор масалан сплашнои сохтомонандако буд. сони оила кара дидем ки оянда ба лаппас накунад, сони дуру дароз хизмат кунад. ҳамин соҳибаш ба гуфтем. акун мо се ба тақсим кара задем. ганда мустаҳкам буромдагӣ ҳам ин мана ҳамин чиз мана бовар кунед. мана почкати занидам, ҳамин мёртви буромдагӣ. ин якун сплашной шавадам 1000 оҳан кати аква сохта занидам, лаппас мекард. мобайн ба мана стойкҳо шуда инҷа ба қувват шуд. либой кас медонад ки ҳамин ҷои объёми калон ба не только алюмин, не только дига чи оҳан кати созадам инҷа бояд лаппас мекард. ҳозир ина мон се ба тақсим кара ҳамихе варианта карем. ин чиз гандам ҳам мустаҳкам, ҳам хушӯ буромад. шаҳристон ба мана ин антраксид ранги кабуд ҳисоби. амин акун ин дар ҳар бора бо ин мана дар мана акун тагаша битом мекунанд. мо фаҳмондем тагаша битом мекунанд. тамом. мана аз тарафи даруна. саломат боштон, сарбаланд боштон. яктекта лайка мемонем. ҳамин магазин ҳамихе мекараги одамоба ҳисоби ки ин як ҳисоби идея шуд. муоба накунонадам ки либой устоба ҳаминҷа ҳамихе се ба тақсим кунонад. агар ҳам кораш мустаҳкам, ҳам як фоиданок набор шуд гуфтагӣ умед ба ман. саломат боштон.